15 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд дар шаҳри Гулистон бинои иловагии маркази табобатию солимгардонии соҳилро мавриди истифода قرار دادند. مرکز تبابتی و سالمگردانی ساحل از طرف مؤسس صاحبکار وطنی عبدالله عبدالایف تأسیس داده شده است. اطلاع داده شد که مساحت بنای ایلاوگی مرکز تبابتی و سالمگردانی 1800 متر مربع را در بر گرفته. آن از سه آشیانه عبارت است. شماره کارمندان مرکز تبابتی و سالمگردانی ساحل 30 نفر بود. اکنون با بنیاد بنای نو он ба 45 нафар расид. Дар бинои нави иловагӣ 15 ҳуҷраи табобатӣ таъсис ёфта, бо таҷҳизоти замонавӣ аз қабили фитобочка, баракамера, озонотерапия, карбогиксотерапия ва табобати зарбави мавҷӣ муҷаҳҳаз гардидааст. Таҷҳизоти муосири тиббӣ асосан аз Федератсияи Русия ворид шудааст. Айни ҳол дар маркази табобатӣ ва солимгардонӣ зиёда аз 35 намуди табобат бо истифода аз таҷҳизоти замонавӣ бароҳ монда шудааст. Корҳои сохтмонӣ дар бинои иловагӣ аз тарафи корхонаи сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ариана L моҳи октябри соли 2021 оғоз ёфта, моҳи ноябри соли 2022 ба охир расонда шуд. Дар рафти корҳои сохтмонӣ 10 нафар сокини маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ва маош таъмин гардид. Ҳамчун як кадри ҷавон ман имрӯз хеле хурсанд ҳастам, ки бо ғамхорӣ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон боз як бинои замонавӣ бо тамоми таҷҳизотҳои наваш ба фаъолият шурӯъ менамояд. Албатта мо ҷавонон ва кормандони соҳаи тиб ҳаракат менамоем, ки тамоми қарору фармонҳои пешвои миллатамонро дар вақташ иҷро намоем, барои солимгардонии халқ хизматҳои шоиста кунем. Аз фурсати муносиб истифода бурда, ман аз номи худам ва аз номи тамоми кормандони осоишгоҳи соҳил миннатдории худро барои ғамхорӣ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат мерасонам. Марҳилаи аввали маркази табобатӣ ва солимгардонии соҳил соли 2010 бо 70 ҳуҷраи хоб ва аз 7 то 10 намуди табобат ташкил шуда буд. Соли 2017 бинои иловагӣ бо 60 ҳуҷраи хоб ба истифода дода шуда, намуди табобат аз 10 то ба 25 зиёд карда шуд. Ҳамон вақт шумораи коргарон 30 нафарро ташкил медод. Баробари бунёди бинои иловагии маркази табобатӣ ва солимгардонӣ, ки дар доираи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид, 15 ҷои корӣ таъсис ёфта, 36 ҳуҷраи хоб барои 72 нафар табобатгирандагон бо шароити муосири табобату солимгардонӣ муҳайё карда шуд. Таҷҳизотҳои навтарин аз Федератсияи Русия дастрас карда шудааст, аз ҷумла баракамера, озонотерапия, карбокситерапия, фитобочка. Ин дастгоҳ баракамера барои тамоми организм гази оксигенро таъмин менамояд. Мо масалан фақат бо бинию даҳан нафас кашем, ин бо тамоми организм, бо пӯсту рагҳою бофтаҳои ҳуҷайраҳо гази оксигенро таъмин менамояд. ба касалиҳои ба чунин касалиҳо тавсия дода мешавад. Ҳолат аз баъд аз COVID-19 касалиҳои роҳи нафас, баланд намудани масъунияти одам, ҳолат аз баъд аз инсулт, инфаркт. Ба ғайр аз ин, дар осоишгоҳи мо дастгоҳи карбокситерапия дастрас карда шудааст, ки ин бошад бо воситаи сӯзандармонӣ ба пӯст, зери пӯст гузонда мешавад, гази карбонро ба тамоми организм бо воситаи хун интиқол карда мешавад, гардиши хуна нағз мекунад, ба касалиҳои роҳи нафас, гардиши хун, ҳолат аз пас инсулти, инфаркт, ба касалиҳои бемориҳои дилу рагҳои хунгард бениҳоят аппарати хуб мебошад. баъди ифтитоҳи бинои нав ва шиносоӣ бо шароити табобату солимгардонӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми созандаи соҳибкорони ватанӣ баҳои баланд доданд.